салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳарвақта дилҷӯи хатлон. имрӯза видео дар бораи чӣ тавр обновлени задани антивирус, яъне ки антивирусро обновление мезанем ба воситаи флешкарта. сараввал флешкартаро ба компютер пайваст мекунем. хуб, бародаро ворид мешавем ба флешкарта. хуб, хай ворид мешем. обновлени мо ана ҳамин аст. обновлениро виризит мекунем ё ин ки копироват. барои ман копироват дар кор. ворид мешавем ба диски est ва дар ҳамин ҷо уставид мекунем. ҳангоме ки виставид кардем бародаро, дигар флешкарта ба мо лозим намешавад ва флешкартаро аз компютер мегирем ва баъдан ворид мешавем ба яъне ки ба антивирус ворид мешавем. бинед чуноне мебинед бародаро, антивируси мо сирх аст. ворид мешавем ба антивирус, интихоб мекунем обновление. хуб бародаро, дар ин вақт зер мекунем F5 ва аз ин ҷо боз интихоб мекунем обновление ва дар ин ҷо бародаро интихоб мекунем изменид ва баъдан ворид мешавем ба мой компютер, яъне ки ҳамон диски est-ро меёбем. диски est ворид мешавем ба ҳамон папкае ки дар ин ҷо муставид кардем ва аз ин боло чунон ки мебинед ҳамин нишонаро зер мекунем ва мебарад s not cvd. копироват мекунем ҳамина. вақте ки копироват кардем бародаро, дар ҳамин ҷо ин дар кор нест ва мо удалид мекунем ва дар ҳамин ҷо виставид мекунем. виставид ва добавид. окей мекунем ва як бори дигар окей. баъд интихоб мекунем обновление дар сигнатур вирусов. хуб, чуноне ки мебинед бародаро, обновление шидан мегирад. мо интизор мешавем. окей мекунем бародаро. чуноне мебинед аллакай антивируси мо савт шуд ва ба кор даромад. яъне ки сканироват пк, яъне ки компютера сканироват кардан. зер мекунем бародаро ва интихоб мекунем. опши настройка интихоб кардагиай ва сканироват мекунем. хуб бародаро, ҳамин хел сканироват рафтан мегирад ва компютери моро аз вирусҳо тоза мекунад. бародарони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед. бо шумо будам дилҷӯи хатлон ва имрӯз нишон додем тарзи обновлени задани антивирусро.